Якум лайк. Я спас общество. Ага, гам нест. Аз ман ямн ключои ҳамаро бояд бигирам. Хай. Кани видео ака. Ози ссылкаша чи? Ссылкаша закрепить мекунем ози. Я секунд. Навор, салом алейкум. Ҳама каса хуш омадем, бародаро. Имрӯз рӯзи ключтиӣ нест, рӯзи подписаться ки нест, имрӯз рӯзи фақат як ссылкаро ман мебиёрам ози, амида лайк мемонем, тамом. Имрӯз рӯзи ҳамияй. Я дастгирӣ кунед, я видеои модар айку, амуро лайкоша бардорем, уведомленияш баланд шава, барои пагара тайёр шава. Акаҷон, я савол. Ака биё, имрӯз рӯзи савол нашава, ҷонту нагардем. Ин ози ман ссылки ҳамун каналро закрепить мекунам. Ссылки ҳамун каналро закрепить мекунам, бидурен ятаи лайк мона. Бите саволда хай тез. Ина закрепить кардам ссылкаша. Ай, мара нагир, нагир охи. Да WhatsApp, да чи ягон чи нанависем, ки ман эфирда наметавонам хонда. Олуждаю. Бобоҷон, облуждаю. И чӣ маъни дорам гапи нафаҳмида. Ки красавица саволта додам бигӣ. Ина ссылка дар байн закрепить кардам. Медонӣ чандта чӣ дора? 34 та лайк дора. Ҳамин лайка 100 мекунем. Ҳама каса мезанем, лайкш 100 мешава. Ки лайк намондага, ина ссылка дар байн закрепить кардагим. Бизанед, лайк 100 шава. Лайкша 100 мекунем. Ай 100 чӣ хел да YouTube. Ина ссылкаша дар байн экран закрепить кардагим, медроем, лайкш мемонем, тамом. Лайк, комментария кунем, лайк, комментария кунем. Ина ссылкаро дар байн закрепить кардагим. Ҳол бемам ссылки. Ҳам медрои, дуру навор медроя. Ягон татон лайк намондесен, ку ҳамҷа 8 нафарем, бидроен ятаи лайк монед. Салом алейкум, ҳоҷӣ, сози хубӣ? Искандар Раҳмат, раҳмат. Искандар, ҳамиҷа красавица, ҳамиҷа 7 нафарен, ҳами байн я ссылка закрепить кардам. Охи, якта бизанен, навор мебаратон, якта лайк монем, бигардем, биёен. Кани ки лайк мемона? 34 та лайк дора, ками лайкша бардорен. 37 шид, 34, 35, 36. Ох, се кас лайк мон, гам нест. Меравем дальше. Салам алейкум, гуру Назавало. Чӣ хел дар YouTube? Алексей ничего не понял. Алексей покупатель. А, понятно, покупатель. Привет. Ну, тут не поймешь. Тут я лайк поставь. Эфирота худам обод мекунам. Саид Шарипов. Медонам. Гап надорам. Саломат бошӣ. Винадорем. Бародарон, инамиҷа 9 нафарен ку, ами ссылкаи модара ман дар байн закрепить кардагим, медроем, ҳама каса якта лайк, якта комментария мекунем. Ина чандта шид? 39 та шид, 11 та комментария. Ҳамира як ҳаракат кунед, ҳами 100 шава ақаллан, бо давомаш мекунем. Давомаш яъне 100 200 мекунем. Саид Шарипов, миннатдорем ай шумо. Чои мара дам накардиям. Бобой Ҳоҷизода поставил. Спасибо. Алекс, вот смотри, в середине ссылка есть. На него вот так пальцем наступи, сразу еще один это, экран открывается, там тоже поставь. На улице. Бобоҷон Ҳоҷизода, чӣ мехоҳӣ? Удачи, дружище. Спасибо. За кроссовком приезжай. Хорошо. Ага. Ози мардум мебиёяд. Ози я сообществош мезанам, меояд. Наврӯз, Навик, салом алейкум ба ҳама. Алейкум салом. Ози сообщество мезанам, канал эфира меояд мардум. Ки Наврӯз будро тра маму ссылкаи закрепить даят лайк мон акай омӯзиш ҳами чӣ хел дар YouTube видео карданин. Чӣ телефон қати съёмка ку бупарто от жены респект. От жены респект. Привет ей тоже, привет. И респект тоже. Окей, ага. Там есть. Если какой-то вопрос есть, можете по-русски написать, я отвечу. Видео кардани нишон медодед имконият бошад. Видеоро чӣ хел мекунӣ? Ами телефона ба ами паҳмиш меқапӣ, съёмка мекунӣ видеода. Гашта ами видеое ки съёмка кардӣ, дар KineMaster медроӣ, чӣ мекунӣ? Монтаж мекунӣ. Сохти монтажа ма видеоша кардагӣ дар канал фуридагиам. WhatsApp да бинависед, ма мода ссылкаша мепартом. На ки ҳозир не, баъди эфир. Шумо KineMaster скачать кунед, пешакӣ тайёр бимонед, баъд видеоро ба мо мегиред, баъд усша ба мо худаш ҷойстик дора, медроӣ, мебуриша, овоз паст мекунӣ, овоз баланд мекунӣ, овоза дига мекунӣ, номер мемонӣ, хай бо чӣ кор мекунӣ? Мебуриша, короткий, длинный, музикаша, любой чи мешава када. Ҳа, видео карда нишон буда. Ва онҷо видео карда нишон дагем, тарзи монтаж кардан. Ҳоли ман ссылкаша роид мекунам. Саид Шарипов блогер шиданӣ боша, красавица. Саид блогер шиданӣ боша, красавица. Намедонам, мумкин? Не, блогер не, блогершица. Ӯ духтарай ку. Сездаҳ, 11 нафар кани лайки ҳами ки бардорен. Оҳ, 50 ташид. Зинда бошен. 50 ташид уже. Оҳ. Я ҳаракат дига мекунем, 50 таи дига. О, ништяк. Қой давия, савоби шумо да мераса, бародаро. Ҳами телефонотона качествоша даст 720 монем ку, вообще ништяк нишон медиҳам, ки телевизор нишон медиҳам. И бобоҷон чӣ менависа англиси қати ҳеҷ худаш намефаҳма чӣ несонда. Лола 15 лайк, салом додарҷон. Алейкум салом, хуш омадед. Ами ссылкаи байнда закрепида медроем, я та лайк мемонем апаи Лола. О, 52 шид. Ира яфташам стройка мондесай чун. Мондум 51. Гап нест, саломат бошед. Салом, академия. Академия. Салом, салом. Алейкум салом. Бародаро, кадоме дар видеоишон лайк, комментария накарда, агар илоҷ боша, бидурен ятаи комментарий лайк монед шуморо. Гапҳои хуб нависед, ки гапҳои қабеҳ нанависед, ки ман уже безор шудам аз гапи қабеҳ. Удалить кунира. Фақат гапи қабеҳ нанависед, ки ман уже нервы мебардора. Я хел бародаро ба як чи дига ки я хел Як хелеш дар комментария менависа, мега номерота бинавис, зангат бизанем. Охи номерои ма дар видеоам ҳастай. Видеома тамошо кадай. Дар ҳамонҷо номеро ҳаст, дар канал ҳастай банерда. Дар комментария номер менависи, YouTube удалить мекуна. Ма чӣ хел номер бинависам? Бо менависа, бинавис номерота, бинавис номерота, мегум занг бизан, мега номерота бинавис охи. Ма чӣ хел бинависам? Менависи, удалить мекуна YouTube. Ҳамон баннери главный каналда ҳастай, около каналда ҳастай, дар видеоҳо дар рӯи экран мемонам. Бо менависам ки номерота бинавис, мегум занг, савол мете, мегум занг бизан, мега рақамота бинавис. Охи дар комментари рақама менависи, YouTube удалить мекунад. Бо менависа ки бинавис рақамота. Охай видеоро тамошо кардид, ба фикрам дар рӯи видео ҳаст рақама, ҳамонҷо биги занг бизан. Уҷа намедонӣ, гӯш мекунад, савол дора, меояд дар комментари савол те, савол мете, мегум занг бизан, мега номерота бите. Номерота бинавис мега. О, 9 нафар кани лайк чашда, лайк 58. И ба фикрам ки лайкҳоро ҳози Муҳаммад стройка мебиёяд, менависа ки плюс 42, плюс 43, плюс 44, плюс 45 ҳам рафта аст, ҳама зада. Салом алейкум, Юсуф ба пеш. Ба пеш. Алейкум салом. Як ключ бите. Юсуф, имрӯз рӯзи ключдиҳӣ нест. Бин, ҳеч ка ключ надорад, ҳеч када ключ наметум, барое ки имрӯз рӯзи подписка нест, имрӯз рӯзи лайкмония. Ай номи видео эфир нигоҳ кунед, бахшиш да. Дигар рӯзо метем, ҳамин рӯз вақте ки ман агар ссылка и модар закрепить кунам, ключ ҳеч када наметум, барое ки ҳама ҳушшон дар ключ мешавад. Шумо бояд бидонед ҳамин ссылка е ки дар байна ку, ята мезанеша, медонед, ята лайк, ята комментария мекунед. Ина 61 шид. Ҳаракат кунед, ҳамин 100 шава. Бо дигар эфирот ключ мету, марҳамат. Просто имрӯз рӯзи ключдиҳӣ нестай. Яъне агар кадоме дар кадоме подписаться мекунад, инам хел дар болои ҳамон номаш ята бизан, перейти меша, перейти бизан, мери канал тамом. Кани аз ма ба як канал дига бидурам. Кани чӣ хелияй? Ина лайки 17. А, не, намешидай. На Василовков девочка. На Василовков девочка. Салом алейкум, академ городу у нас. Алейкум салом. Да не поняли о чем. Вообще ни о чем не говорит. 65. О, ҳозир бародаро ҳама каса мебиёянд, ҳамиҷада 10 нафарем, 10 нафар медурем, лайк, комментария мекунем, ссылка дар байни инами экран закрепить кардагиай. Будроен лайк, комментария, қадами подписаться несай, ҳатман подписаться кунед, барое ки пага видео мекушояд, видеоро тамошо кунед, зангулаша гирон кунед. Ссылка и ҳамо видео, ҳамо модар инами байнда закрепить кардагиай, медуроем, ята лайк, ята комментария мекунем, подписаться мекунем, мебуроем. Биё ҳама каса дастгирӣ мекунем, бародаро, савобаш ҳама шумо дар мераса. Ҳама каса гӯш кунед, инами ссылка и ҳамо видео дар ин байни закрепить кардагиай. Шумо метавонед ба дуюм каналотон биёед, ҳаморо монед. Ман дар ключ бите паго соати 9. А, ту дар ключ додан дар кор накунед. Ҳамо ссылка и ҳамо эфира, ҳамо ссылка и эфира Муҳаммади Тоҳирӣ, ссылка и эфира партом, ҳамо ссылка и эфири хита бо закрепить кунам. Айноми худат закрепить кунам, ман закрепить кардагим на ки айноми худам, айноми худат закрепить кунам. Парто ссылка ра. О, анам хе. Ана закрепить кардам. Ина бародаро медурем, ина хе ссылка ра ята мезанем, прямой ҳамҷо мебарам. Муҳаммади Тоҳирӣ дидӣ, уже лайкат 69 шид. Лайкат уже 69 шид. То омаде ки ман лайкта чанд хабар доштам. Бародаро, ина ссылка ра Муҳаммади Тоҳирӣ партофтестай. Ҳами ҳаму навори ҳаму модарай. Медуроем, лайк, комментария, подписаться мекунем, мебиёем. Биё, я ҳама каса дастгирӣ кунем, ҳами савобаш шумо дам мераса, бародаро. Савоби шуморо мераса, шумо ҳам гӯё ки хайр кардагин дар ҳаққи ҳамин модар. Медуроем, ятари лайк, комментария, лайк, комментария мекунем. Ссылка ш дар ина Муҳаммад Тоҳирӣ фирдага ва мо закрепить кардагим. 71 шид. О, ҳаракат мекунем, ҳаракат мекунем, бародаро. Хуб, ҳаракат мекунем. 10 нафарем, 10 та дига лайк бизанем. Ман дар ключ бите, паго соати 9 Тоҷикистон сар мешавад. Дар бораи видео чахчах кардам бигӣ. Бале, дар бораи видео чахчах мекунем, бародаро. Видеои модаре, ки дар мусурка фиридан ку, и ҳамун модарай. Видеош ина пага соатҳои 9 бо вақти Москва, 7 бо вақти Москва, 9 бо вақти Тоҷикистон ҳуй мешава. Ссылкаша закрепить кардагим байни экранда ва ина Муҳаммади Тоҳирӣ партуфтесай. Бидроен, лайк, комментария, лайк, комментария. Бобоҷон 0000. Бидроен, лайк, комментария, лайк, комментария кунем, бародаро. Аз шумо ҳеч намеравад, савобу шумо да мерасавад. Медроем, лайк, комментария, подписаться мекунем, лайк, комментария, подписаться мекунем. Пага соати 9 бо вақти Тоҷикистон, 7 бо вақти Москва ҳуй мешавад. Медроем, дастгирӣ мекунем. Мусо Шомуродов, салом алейк. Алейк салом. Биё, Мусо, хуш омадӣ. Бидро, ссылкае, ки Муҳаммад Тоҳирӣ партагай, бидро, лайк, комментария, подписаться кунем. Лайк, комментария, подписаться, барои паго навор тайёр шава, шумоам тамошо мекунед, савоби шуморо мерасад. Биё, ҳаракат мекунем. Кам мон ба сада, 29 ти дига мон ба сада. Давай, я ҳаракат кунем. Бояд 300 лайк шава навор. Тақдири одамӣ, илтимос, ами наворро паго. Биё, бародаро, ҳаракат мекунем. Ина чизай, 300 лайк бигира ҳами видео, топта бағалтонем ша, савобаш ҳамаи шумо да мераса. Ҳами Бобоҷон Ҳоҷизода ки мо чизе менависа, намефаҳмаша. Бобоҷон, гап нестай. Бидурен, Муҳаммади Тоҳирӣ да як модари тоҷик, ако, тошна ҳамитарӣ шуда ҳамон модар. О, ина бидурен, видеоша пага тамошо мекунем. Фарҳод, салом ба ҳама мардуми тоҷик. Алейкум салом. Биё, бар одамое, ки нав медурен ку, ҷонтона гардем. 18 нафарем. Ҳамаи Муҳаммади Тоҳирӣ ссылкаш байнда закрепить. Бидурен, бимонем, подписаться, лайк, комментария кунем. Ина простой пацан, бичанда лайк мондай, гап нестай. Муҳаммад Тоҳирӣ, ина простой пацана, бичанда лайкат мондай. Ҳами лайкҳоро ҳамаш ҳами мондагай. Биё, ина, бародаро, 20 нафарем. Бидурен, ятаи лайк монен. Ссылкаша Муҳаммад Тоҳирӣ фирдестай. 73 та лайк шид. Биё, я ҳаракат кунед, ками дига монда, я ҳаракат кунед. Ина бо уҷадам коммент мемонем. Гап нест, гап нест. Биёем, бародаро, ина ҳама каса от маленькой Даши тоже привет. Привет, Дашенька, привет, привет, Дашенька, привет. Заходите в магазин ку, мо ҳатман лайк мемонем, ако. Медонам, модари тоҷик, медонам. Ами одамое, ки лайк мондагӣ нестем ку, да ҳами ссылкаи модар, ина ссылкаша закрепить кардем. Бидурен, таи лайк монен. Нафароне, ки нав мебиёен, лайк, комментария, подписаться кунен ҳатман барои пагора. Я ҳаракат кунен, ками дига монда, 76-и. Ҳаракат кунен. Ки кай меороям видео? Инами видео, ами ссылкада будуро, подписаться ку, лайк, комментария ку. Паго соатҳои 9 Тоҷикистон, 7-и Москва. Ина Муҳаммад Тоҳирӣ фирдесай ссылкаша. Бидурен, амида комментария монен, лайк кунен, подписаться кунен. Барои пага тайёр мешавад, тамошо мекунем. И сеюм сезонш мебуроя. Ҳар як буромадагиш интересный да тамошош кардан. Бо ҳам комментария, лайк монен. Шумо хайрам ки карда натавонистед, ҳамин худаш хайр мешавад. Лайк, комментария кунед, поделиться кунед, дигарро тамошо кунанд. Чанд қа поделить шид, ҳамон хайрхоҳ худаш пайдо мешавад. Лайк чанд кунам, ака? Лайки инами лайк эфири мара не, инами байнда як ссылка закрепить кардага ку, чанд қа метавонӣ бизан лайка, чанд та метавонӣ зада бизанаш. Правильно, чанд қая метавонӣ, браҷону. Мондум комментария, уҷадам. Гап нест, ай қурбон, гап нест. Э, простой пацан, простой пацан, гап нест. Қурбон Ҳусейнов, чанд та метавонӣ бидуро лайк мон, чанд тае ки метавонӣ. Чанд қа бисёр монди, ҳамон қа хуб мешавад. Ина 82 шуд. Як ҳаракат дига мекунем, як ҳаракат камаш мондай. Ина 14 нафарем. Медурем, комментария, лайк мемонем, подписаться мекунем канали Муҳаммади Тоҳирида. Эфири ҳамон модарай. И ба фикрам, дар иҷа ҳеҷ ка чени маву акаи Муҳаммад лайк намемонад. Бародарон, биёин, сахт дастгирӣ мекунем. Инами ссылка, як лайк, як коммент, фарқат барои ссылка чахчах кардан. Бародаро, ина ссылкаша Муҳаммад Тоҳирӣ партофтестай, будроин, комментария, лайк, подписаться ва барои пагора тайёр меша эфир. Видеои модар мебуроем, медроем, дастгирӣ мекунем, поделить мекунем, савоби шумо намерасад. Ҳозир бо айда канал дига мебиём, гап нест. Салом, ку видеоша кай мемоне? Ба споронол, бародар, ина ссылкаш фридеса, пага соатҳои 7-и Москва, 9-и Душанбе ҳуй мешавад. Медроем, тамошо мекунем, поделитьш мекунем, савоби шумо намерасад. Ина Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаш партофтагистай дар экран ва дар байн закрепить кардагим. Медроем, дастгирӣ мекунем, лайк, комментария кунем. Ҳозираш ай дасти шумо фақат лайк, комментария, лайк, комментария кунем, кофист. Пага бо поделитьш мекунем вақти навордан. Ҳатман подписаться кунед, зангулаша гирон мондем, ки шумо дар нишон медиҳад роҳнои омӯзиш ҳамаш. Ина ба хотири худат дар боши, ман мемонам дар канали дига, баъд мебурам, гап нест. Ака, ман ба аккаунт дуромадам, лайк, комментарий ва кардам, гап нест. Бародароне ки дутаи канал дорем, сетаи канал дорем, фарқ надорам, биёем, ба каналҳоятон дастгирӣ кунем. Ҳеҷ, масалан, ягон чиз аз шумо намерава. Модари беморай дастгириш кунем, ҳамун видео аудиторияш бихеза, уведомленияш бихеза, ҳамун чанд қа зиёд тамошо кардан, ҳамон қа хайрхоҳаш пайдо мешавад ва шумодам савоб мерасад. Так что жалеть накунем, биёем ба дуюм каналатон, ба сеюм каналатон, чанд канале дорем, биёем, лайкотона бимонем, саҳми худтона бигузорем. Ссылкаи ҳамун видео ина Муҳаммади Тоҳирӣ дар экран партофтай ва ссылкаш закрепить кардагиай. Муҳаммадҷон, дадаҷон, шери нар, ман лайк мондум. Қурбоналӣ тағои Мугамбо, саломат бошед, дӯсти азиз. Ина 84 шид. Биё, я ҳаракат кунем, айсад бигзарониш. Айсад ки гузашт, мерава 200. Биё, дӯстон, айсад ки гузарондениш, мерава 200. Биё, я ҳаракат мекунем, я ҳаракат кунем, камаш монда. Я ҳаракат кунем, камаш монда. Бародар, моро ключ намети, видеои маро тамошо кунам. Ки Фарҳод, имрӯз вақте ки ман видеои модар мондум ку, ҳамун рӯз ман дар ҳеч ка ключ наметум беғарзи Муҳаммади Тоҳирӣ. Дигар рӯзо метум, любой каса, дигар рӯзо дига эфирай. Имрӯз эфири модара, ман ҳеч када ключ наметум, ира медонанд ҳама, барои ҳеч ка напурсидестай. Ирӯз ҳамин модара дастгирӣ мекунем, бо пага ҳамата ключ метум, бигирен, подписатсиятон сар кунем. Ҳозир биё, ҳама каса ба каналомон медурем. Ҳами Муҳаммад, братишка, чанд хетрам акаи омӯзиша дастгирӣ кунӣ, мо бо ду баробар дастгирӣ мекунем. Фаҳмидӣ, Муҳаммади Тоҳирӣ, простой пацан, мега, агар ки канали маро дастгирӣ кунӣ, мо ду баробар шуморо дастгирӣ мекунем. Гап нест, бародар. Фарҳод ака, хафа нашида, имрӯз ҳами видеои ҳамин модара мо лайкоша мебардорем, бародаро, ба дуюм каналтон, ба сеюм каналтон биё, чӣ мекунем? Мебардорем, бо дигар рӯз ма ключ метум ҳаматонда, подписатсияро сар мекунем. Имрӯз фақат биё, ҳамин канали модара я дастгирӣ кунем. Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаша партофтесай, лайк, комментария, лайк, комментария кунем. Ай гавздар ҳалқат қоқ мешавад. Бародарон, биё, ами ссылкаи аму канал видео инами Муҳаммади Тоҳирӣ партофтесай, медурем, хията мезанем, прямой навор мебаратон. Чота дастгиритон сустай, ами 85 қарор эсудай, кани 20 нафарен, кани я ҳаракат кунем, 20 нафарен. Инами Муҳаммади Тоҳирӣ ссылкаша фирдеса, бидурен, ятаи лайк монен, 20 дига монен, 100 мешавад. Не, 15 таи дига монен, лайк 100 шава, бо давом метем. Биё, 15 кас дига. Салом, бародар, ин модари шумо қатъи акаи Тоҳир дастгирӣ кардениша, баъд фарзандош беномус пайдо шуданд, ки ду сум пуле ки мардум ёрдам кардан, ӯ фарзандош сумои модарро диданд. Пага навора тамошо мекунем, и як секрете, ман надидам, рости гап, ҳамин навора. Пага тамошо мекунем, худо хоҳам, мефаҳмем. Пага, бародаро, ина Муҳаммад Тоҳирӣ пага видеош ҳуй мешавад, медонем, ҳама каса тамошо мекунем, аки як секрете, ман надидам чӣ гапай. Баъд мебинем, як хан мардак борен, як чой бизан, чӣ мехоҳӣ нақл кунам? Ина чоя задаем, хандидем, бародар, бар хотири худат. Ака будро я лайки модара бизан. Лайк, комментария ку ки Аллоҳ яктост. Ман ҳамаша медонам, бародар. Гап нест, кадоме медона, саломат бошен. Бародарон, ина 17 нафарем. Я таи лайки дига бизен, ҳамин ай 100 бигзаронинаш 85 ховай нагузаштесай. Ҳаминҷа шерои нар дуромадесен, ай шумо ҳеч намерам. Бидурен ссылкаш закрепить кардага ина дар байни экран. Агар шинохта бошед, тиха окей мо аймара лайк бисёр мондагием. Гап нест ай. Биё ҳама каса ҳамин ссылкаи модара мегирем, ай 100 мегузаронем, 200 мешава, ай 200 мегузаронем, 300 мешава, мера. Бародаро, сиз дастгирӣ кесен, ягон кас лайк намондест ай чота. Ҳама ки дар 15 қарор гирифта. Кани ки ҳаракат мекунам? Я ҳаракат не, ина Муҳаммади Тоҳирӣ партофиса ссылкаша. Я ҳаракат кен, я ҳаракат дига кунед, ина Муҳаммад Тоҳирӣ фирдеса ссылкаша. Бидуни лайки амира ай 100 бигзаронин, ай 100 ки гузашт, бо ай 200 мегузаронем ша. Чӣ мехоҳӣ? Бо биханд, бирам, ман механдем, ман насиянем миллион мешавад. Охай шумо симинами ссылкара бизанед намхията, ира биям та 85 истодага настрено гашт наметонам хандида. Ҳамин 15, 5, 10, 15 минут чи дар 85 истода, ягон лайкш баланд намешавад. Бигзаронеш ай 100, бо як настроение мешавад, механдем, бо мегардем, 200-ш мекунем, 300-ш мекунем. То 300 шида надавай рафтем. Ҳаминҷа дуромада буромадесен, як задем лайк ай 28 канал. Гап нест. Аллоҳ яктост, ман шумо да намегӯям. Ман нафаронеро гуфтесам ки лайка намондагиан ё ки мондагиан бо ягон канали дига дорам. Ба каналотон биёен, биёен ҷонтона гардем. Сеташ сисма, килош сисма, бидурен, бидурен, бизанен лайка, бизанен, бизанен. Не, ягон кас дастгирӣ сист, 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 бародаро сист, ай 85 лайк зиёд нашудеста. Инҷа чиро бародаро дар WhatsApp занг назанед, ягон чиз нанависен, кадоми лайка намемонам, бе канал мемонам. Ами стройка куҷода? Стройка кане биё ягон чи бинавис? Стройка. Стройка куҷоди? Биё кане ҳаминҷа куҷоди стройка? Ҳамин эфири мара бар дар ҳамун каналҳои калоно сабшества бизананд, сабшества бизананд, одам биё ҳамин лайка бардорем, ҳамин лайк ҳаминро бошна ки стройка мега хит кун. Хит кадом, хит кадом. Фаҳмо. Кани эфири марам поделить кунем, бародаро, кадом поделиться, кадом метавонем поделить кунем, бо одамои нав биёяд, бо лайкҳо бо бисёртар мешавад ҳамин ссылка. Не, сист, сист, ҳамин 85, сода, намеҷима. Ҳамин 85 омада тормозӣ карда шита. Окей, ҳозир ағлиш мекунем. Гап нест, гап нест. Биёем бародаро, ҳама каса биёем, на ссылкаш дар экран партофтага. Тарбуз реза кунем омадаги? Медонам. Хол мекунем дута овардем, як тая кардем. Кани дӯстон, чанд шид? 85 суда. Сиз, сиз дастгиритон бародаро, ақаллан 100 нагузаронем ша. Биё я ҳозир мебарам ссылкара африкансода. Бар куҷоеде мебари, барш ҳамун ссылкара бизананд лайкоша. 16 нафар. Агар ҳамин ятаи лайк мемонен, ҳамун чӣ мешава? Ай 100 мегузара, 101 мешава. Кани? Не, ҳамин 85 суда. Ҳозир мебарам. Бубар, бубар. Биги лайка. Ина туғои мо туғои биё ҷон тагардем ба каналот сеюм этажда набошӣ, дуюм этажда бошӣ, ҳамин ссылкаи закрепита лайкоша як бардорем, ай 100 бигзара. О, як кас лайк зада, хаб кунем. Як кас лайк зада, ки боша намедонам. Так, ҷо бинависам. И Бобоҷон Ҳоҷизода ки ай хочу не хочу. Халек дамо даша. Сум метия. Нака хай ку сумедан шамо худат мепурсиш. Ман бе сум ман бе сум чӣ мекунам? Ёрдам мекунам. Биё бародарони Муҳаммад Тоҳирӣ ссылка мепартоем, медурем лайк, комментария, лайк, комментария. Хо ту бародар тоҷик одаморо ёрдам мекардӣ, бо сум пурсидеси, нафаҳмидем та. Хай нархнаво ку баъд ами лайкша бизан, айсад бигзаронаш ки твои айсад бигзаронаш усшиба бепулай. Агар лайкот маъқул набоша, пулша нате. Ина Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаро партисай, медурем, медурем бародаро, 16 нафарен. Шумо ятаи лайк бизанӣ, айсад мегзара. 20 нафарен. Давай бизанин, бизанин. Бизанин лайкша, бизанин 86. 14 кас дига бизанин, 14 кас. Ба шарта назанин бо. Ба по бизанин. Чӣ гуфтум? Ба по назанин, ба шарта не, ба шарта назанин, ба по ҳаракат кунед бародаро, дар рӯи экран соф ссылкаи акаи Тоҳира бизанин иншаалло. Салом алейкум ба ҳама. Ки мега бародари тоҷик сум ёрдам мекунад? ФСБ Россия. Салом алейкум. Ки мега бародари тоҷик сум ёрдам мекунад? Намедонам, ман нагуфтам ки сум ёрдам мекунад. Ман ҳама хел гуфтум ёрдам мекунад, нагуфтам сум ёрдам мекунад. Бега ба саҳар бупартоӣ, бега биёи пуштаги. Ман мепушум, мерам. Ту надорӣ? Сменчик надорӣ ту? Бесмена кор кеси. Ки ФСБ Россия бидро ами Муҳаммад Тоҳир ята хел о 87 бидро ссылкаро ҳуй ки ята лайк мон 87 шид. Биё ҳаракат кунед, 800 бигзара ки ҳалқум қоқ шид. Бугу биёян инами ссылкада бидроян я лайк я коммент тез тез чахшах кардан бигӣ. Хаба ман ҳамун хел кардесам, чӣ кор кардесам дар инҷа? Ман чӣ кор кардесам? Лайк мон гуфтесам, подписаться кунам, ҳами гапа 10 бор такрор дорам. Бефара шидам. Бародароне ки наумедроем ку ҷонтон нагардем, бидроен ҳами ссылкае ки байнда закрепита ку ина Муҳаммад Тоҳирӣ партиса ҳамида бидроен, ҳам ята бизаненаш, правои ҳамун навор мебаратон, я лайк, я комментария кунед, подписаться кунед барои пагара. Рост мегӯям, пага овозма запис мекунем, ҳамҷа мемонам, тахтачакидам гира. Хита як бизнесмени калон як бор ёрдам кунӣ кампирда чӣ мекунад? Самандар Маҳмудов. Гап нест, ма ами ма ёрдам мекунам, Муҳаммад Тоҳирӣ гап зана, гапҳо маъқул набоша, сум шанаде. Гап нест. Акаи Муҳаммади Тоҳирӣ ин ами Самандар да як ҷавоб шабате ҷон тагардем. Бурдум чанд канал ҳозир меоянд. Велком, хуш омадед бародаро, бидурен дар ссылкаи Муҳаммад Тоҳирӣ якта лайк, якта комментария кунед, бо подписаться зангуларо гирон кунед ки барои пага соатҳои 9 Тоҷикистон, 7 Москва ҳуй мешавад. Бидурен тамошо кунед видеои кампира, бачаҳош пайдо шудиянд, тамошо кунед кияй бачаҳош, дар бораи чӣ меравад, чӣ нақл мекунанд. Бидурен дастгирӣ кунед, лайк, комментария, подписаться кунед, поделить кунед, хайрхоҳш пайдо шавад, хайр кунад. Давоми ҳомиён сар шуд? Давоми ҳомиён давом дорад. Биё ина 18 нафарем, кани ҳамин ссылка чанд шид? 87, 13 кас дига бизана, 100 шава, бо меравем дальше 200. Ҳозираш бизанед, 13 нафар дига лайка бизанед. Ҳама хапа бинависен, бинависен, ина ссылка да закрепить карда, чандта комментария мондиям? 18 та шуда, 12 та буд, 18 та шуда. Хай мешава, мешава. Биё комментариям ки успеть накардем, лайкотон бимонед. Ака и видноро тамошо кардам, нашидеста чиба ки ммммм и видео гуфтесам ку пагоҳ соатҳои 9 Тоҷикистон, 7 Москва кушода мешавад, тамошо кунед. Ҳозир фақат лайк, комментария, подписаться кунед барои пагара тайёр шавад видео. Барое ки барои пагара мондагиай. Кампир бо ёрдами ҳамаи акаи Убайдулло раҳгардон шудааст. Ана фаҳмидем, бародаро. Саломат, саломат, Муҳаммад, кори беҳтарин кардӣ. Видеоро пагоҳ иншоалло тамошо мекунем. Ина, бародаро, одаме ки маро мегӯянд, ки ёрдам намекунӣ, ёрдам мекунам, нигарон набошед шумо. Медроем, ина видео чанд хел дига монда? 13 нафар дига монда. Бизанед 13 та 100 шава, бо мерем дальше. Ҳами лайкша 300 кадан дар кор, 300 600 бигзаред. Ҳазор чандта канал дорем, ба каналотон биёен, медал овардай, бобоҷон. Чанд канале дорем, ба каналотон биёен, дастгирӣ кунед. Ҳами ссылкада лайк, комментария, лайк, комментария, ҳатман подписаться кунед, ки пага навор ҳуй шавад, тамошо кунед. Я ҳаракат кунед, кори беҳтарин карди, родной. Кароматулло, гап нестай, бидро ами ссылкае ки Муҳаммад Тоҳирӣ фирдесай куам, хай дарму ссылка ята бизан, прямой навор мебарата. Неми англисӣ хати насонагай ку, бизан, навор мебарата. Лайк, комментария монуш. 13 нафари дига мон, 13 нафар, 13 нафари дига. Ина ссылка, ин ами ссылкара кирам овардаестай? Аллоҳ яктост. Инами ҳамун ссылкая бизанед, бизанед, бидроен, ҳамун ссылкая бидроен, ёрдамчиёам ҳастай, бидроен, ҳами ссылкада бидроен, ина фридесиян. Рамиза, хушомадӣ, Рамиза. Ҳами ссылкае ки дар рӯи экран фридесия кун, ята бизан, медроя навор, ята лайк бизан. Субҳон, як бор конкурсҳои ҳаромхӯро як видео кун ка барои иҳози темаи фақат ами кампир меравад, дар бораи дигар тема наметавонам гап зада. Муҳаммад Тоҳирӣ, сурудхониро бас кардид, хуш бошӣ. Мери Гадоалӣ, раҳматӣ. Отата бугу пули, отата бугу, мегум, пули дарвозаро додем, бародаро. Ина Аллоҳ яктост ва Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаш дар байн закрепить, ҳардуш як ссылка, ята бизанем, медроем, лайк, комментария, лайк, комментария мекунем. Мурд ай хандара эамҷан ҳамсоямона. Бидроен, ятаи лайк, комментария. Рамиза, инамиҷа як ссылкае ку, ҳамида ята бизан, мера, ҳаму навор мебарата. Лайта лайк монуш. 88, 12 нафар дига мон, 12 нафар. Тест кунем, 12 нафар дига бизанем, ки дер мекунем, баъд пушаймон мешавем. Кадоме лайка намезана, каналаш бисӯза. Бидроен, лайк бизанем. Окей, окей мега, окей, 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 окей. Ина Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаша фрид, ина Аллоҳ яктост фрид. Агар кампира гирифтӣ, худо хаятша мехӯрд. Бухӯр, бухӯр. Об дорӣ? Не, об надорам. Тарбуза то овардӣ? Якҷо великда ба чиро намебурӣ? Чиро намебурӣ? Ина Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкара подряд фрид, бародаро, бизанен, шапалоқ қати дар рӯи аму рӯи ректа бизанен, аму дар болои Муҳаммад мезана, прямой аму мебарата. Салом алейкум, инията араб омад. Алейкум салом. Бидурен, лайк, комментария, лайк. Тоҷикистон, ака, илтимос, як кулуш мара ссылка ҳамира парт. Не, не, ака, илтимос, як кулуш бите, марам ссылкаи ҳамира партом. Тоҷикистон, ами ки фирдесай, кофист. Партоен ссылкаи ҳамира, партоен, бародаро, бидурен, ами ссылкое ки фирдесиян ку, ҳамаш як ссылкае, бидурен. Кампир ай куҷое духтарашон ёфтен? Кампир ай чизай, ай Мирзобек, ай пишти хонаи раҳматӣ Маҳмасотир, ай бари хонаи Маҳмасотир раҳматӣ, ай усуш хонаи ҳамсояш, ҳамсояи киай, Назир ошпаз. Бародаро, ҳама каса медроем, ина ссылкаро дар рӯи экран партофтесиян, ҳамаш як ссылкай. Медроем, подписаться мекунем, медроем, подписаться, лайк, комментария. Биё, я ёрдам кунем, ами кира я ёрдам кунем. Ҳами ссылкое ки дар рӯи экран айко, ҳамаш як ссылкай, любойша бизанем, бидроем, ҳамо кунем. Ака, ман даромадам, шаш лайк задам. Эҳ, гап нест, шӯхӣ мекунам, намедонам. Бахтиёр, миллион просмотр, ҷар. Хуш омадӣ, Бахтиёр, хуш омадӣ. Ҳама каса медроем, лайк, комментария мекунем. Ҳами ссылкое ки партофтесиян ку, лайк, комментария, лайк, комментария кунем. Ҳамин видеоро тайёр кунем барои пагара. 700 миллион просмотр, оҳо, ҷар, худа ҷар. Ҳами кампира, ҳами кампир қати чӣ хел гап занем? Ҳами кампир қати ҳами канал будурен, номерош ҳаст, ҳамунҷа. Бидурен занг бизанед. Ссылкое ки дар рӯи экрана, бародаро, ҳамаш як ссылкаи. Бидурен, ина 11 таи дига монда, 11 лайки дига монд. 11 та лайки бизанед, 100 мешавад. Биён, амира лайкша 100 кунед, ай 100 бигзара. 100-ш кунед, худаш ай 100 мегзара, меояд одамо. 20 нафаре. Инами ссылкои подряд айку, ҳамаш ай ҳамия. Бидурен, бародаро, ҳами ссылка дам члик хтията бизанед, прямой ҳами эфир медурен. Лайк монен, лайк монен. Душанбе ёвон, салом алейкум, кампирсозан. Ссылкаша броншон бороншон кардем. О, ссылка борон кардем, бародаро, ссылка борон кардем. Трам агар ссылка борон кунӣ, гавзан чокад якай убадилон. Бародар, ҳами ссылкое ки дар рӯи экран фиридесиянку, ҳама каса бидурен, ҳами да ятаи лайк монен. Ки лайк мондаги нест, бидурен, лайк монен. Лайкш ай 100 бигзара. 11 нафари дига мондай. Бисёри бачам бемаънеш нест, бародаро. Ҳами бидурен, лайк монен. Фаррухшо, бидуро, ина Фаррухшо, бидуро, ба 10 каналат лайк мон, ами ай 100 бигзара лайкаш. Салому алайкум, соза, иншолло. Фаррухшо, ҳами ссылкае ки дар рӯи экран фиридесиянку, ҳам ҳамида бидурен, 10-ти дига лайк бизанен, ай чиз ай 100 бигзара. Ба 10 каналат биё бизан. Бовар кунед, як хелат ку омадесен, лайки эфири мара задесен, лайки ҳавае не мада назанен. Лайк анде, бародаро, мада лайк дар кор нест. Лайки ҳами ссылкара бизанен. Ключоши Фаррухшо, ссылки каналта мепартои, наметамав. Инами фақат имрӯз ссылкаи ҳами кампира партои кофист, дига дар кор неста. Инами хичон бисёри бачидагиам, ҳеҷ када ключ наметавонам. Инами 18 нафар кани кадом чиза. О, ҳами ссылка ҳами модара. Бидурен, ҳама каса ҳами ссылко, ҳами як ссылка ҳамаш. Бидурен, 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 лайк, комментария, лайк, комментария. 18 нафарен. Бидурен, лайк, комментария, лайк, комментария. 10 кас дига монда, 10 кас дига бизанед. Фаррухшо, Фаррухшо, ки Муҳаммади Тоирӣ, инами Фаррухшо, и ҳаму писари ҷуръат нестай, моро ҳаромхӯр гуфт, ҳамуи ай. Лайк, комментария кунед ҳами ссылкаи, ки дар рӯи экран партофтагиам. Нӯҳ кас дига мондаг, нӯҳ кас дига, нӯҳ каси дига подписаться кунед, ба ҳамин мо эфира мекушем, бародаро. Нӯҳ каси дига подписаться кунед, нӯҳ каси дига подписаться кунед. Фаррухшо, механдӣ? Нӯҳ каси дига подписаться кунед. Нӯҳ каси дига. Эфир шавак шавак сар мети? Эфир шавак шавак паго сар метам. Яке хушум бите, соатҳои 12-и шав сар метам. Фаррухшо, додари, гапи лишний нагӯ. Фаррух додарай не, мо шӯхӣ мекунем қати Фаррух, ки Муҳаммад Тоирӣ, мо қати Фаррух шӯхӣ мекунем. Ин қати мо дӯсти азиз деринаяй. Роҳи рост. Салом, ака, чӣ мехоҳӣ? Ҳеҷ намехоҳам. Ҳамин лайки амира ай 100 бигзаронем, ман хуфтанхонӣ мерам. Акай Убайдулло, канали акай Акмал чӣ шид? Акмал ҳечи, бо оли эфири шавак шавак кунем, бо мебардорем ша. Ҳозир ирӯзи чӣ кор намекунем? Бидурен, ҳамин ссылкаи Муҳаммади Тоирида ҳашт кас дига подписаться кунем, бародаро. Ҳашт лайки дига монда, ҳашта лайки дига бизанен, ман эфира бикушам. Ҳашта лайки дига бизанен, ҳашта лайк. Кани, ки ҳаракат мекунад? Ҳашта лайк бизанен. Ҳамин ссылкада ҳашта лайк монен, ҳашта комментария, ҳашт кас подписаться кунад, ҳашт кас поделиться кунад, ҳашт кас дига комментария бикунед. Ака, имрӯз двойник гап зад, тавба. Ҳо, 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 не, бобим буд, додарам буд ё ки бачам буд, намедонам кадомеш буд. Якташ бобим буд, якташ додар, бачам. Биё, бародаро, хаки дига мондагинам чандти дига монда? Шаш кас дига монд, шаш нафар, шаш нафари дига лайк бизанед, шаш лайки дига. 93 лайк мондум ба пеш. Гап нест, гап нест. 6 та лайки дига бизанем. 6 лайк мезанем, бародаро. Овози худтон буд, овози худам буд. Ака, ман биромадам, ду лайки дига задам. Гап нест, гап нест. Чанд дига монда? 6 дига монда, бародаро. 6 дига лайк бизанед, ман кор дорам. 6 лайки дига бизанед, ман эфира бикушам. Ку як ҳаракат кунем. 6 лайки дига. 6 лайки дига. 7 лайки дига. Кани Душанбе Ёвон акаҷон, гапҳои бемаънӣ гап назанед, қори хайрай. Ки гапи бемаънӣ гап зад? Мазадум Раҳим, гап нест. Раҳим Про. Салом, сози хуби, раҳмат. Овози худтон. Бародаро, гапи безеб нанависен, гапи бад наген. Кори хайрай, бидурен, ина 6 лайки дига монда. 6 лайки дига бизанем, бародаро. Кани як ҳаракат кунед, ина инҷа 28 нафарен. 6 лайки дига бизанед. 6 лайки дига, бародаро, 6 лайк монда. Инами ссылка ра Тоҷикистон ба пеш, Аллоҳ яктост, Муҳаммад Тоҳирӣ Фирдесай бо ина ссылка ш байни закрепить кардагай. 25 нафарен, 6 лайк намераса. Бизанед 6 лайк дигара. 6 та лайк бизанед. Дар эфири ман назанем, бародаро, дар инами ссылка и закрепить, дар ссылка и рӯи экран бизанед. Не, вай сатсмай дошт. Ям 150 сум доштум ман. Танга мешава? 96, 4 таи дига, 4 кас дига, бародаро, 4 кас дига. 4 нафар кайн тарбуз ба. 4 нафари дига. 27 нафар инами ссылка мо дорем. 27 нафар, се кас дига монд, бародаро. Ҳамин 27 нафар бизанен ятаи ку 23 нафар. Ҳамун лайк ай чӣ мегзара? Ай чӣ меганша? Лайк ай сада мегзара. Инами шумо ятаи лайка бизанен ку мегзара, мерава ай сада. На ки то сада, то сада се дига мондагиай. То сада се дига мондагиай. Лайкошонро дузидан ку. Одамое ки лайк доштен ку, бародаро, шумо назанен, шумо лайкотонро дузиден, абрада бимонен ҷоашонда. Аҳо, 98 бо абрада монда. Биё, биё, ду кас дига бимонен, ду кас дига, ду кас дига, ду кас дига. Усал накунем, бародаро, лайкотон нагирем. Ду каси дига лайк монад, ду кас. 98, ду кас, ду кас, 18 нафар. Ёвон ба пеш, лайк монад. Ёвон ба пеш, лайк монад. Ман Ёвон нестам, ман Душанбе, ай нӯҳум километрам. Оҳо, саломат бошем, бародаро, 100 шид як. Вале Бахтовар, салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Хуби, чӣ гапай? Инамиҷа байни ссылка да як навора, амира лайкоша бардоштесем. Агар ки бутонӣ, будро якта лайк, якта комментария ки подписаться ва чиз, чӣ меганша, лайк, комментария, подписка, подписаться ҳатман бикунӣ бо зангулаш. Бародаро, хай, лайк 100 шид, ҳазор раҳмат, ҳаматон миннатдорам. Ай садам гузаштак. Фаромӯш накунем, пага 7-и Москва ва 9-и Душанбе эфир сар мешава, видео ҳуй мешава. Медроем, иштирок мекунем, лайк, комментария мекунем. Ҳаматон миннатдорам, ки дуромадем дар эфири ма. Ҳазрат Ҷон, маро ҷавоб те ё не? Мекушим эфира, мекушим. Номардӣ накунем, монен лайкора. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракотуҳ. Валиев Бахтовар, алейкум салом. Эфира мара мекушим, бародаро, ҳаматон миннатдорам, ки дар эфир ма иштирок кардем, лайк монден, ин ҳамин канали Муҳаммад Тоҳириро дар видеош лайк монден. Ҳаматон миннатдории худма мерасонам. Худо нигаҳбонтон. Мо подписаться кардагием, ҳама лайка мезанем, ҳама вақт лайка мезанем. Гап нест, накш ака, иҷа чахчах. Шабахайра нахонем, меги. Накш ака, иҷа чахчах ки. Охи дастгирӣ систай, нами қадар чӣ кардем, шумо лайки эфири маро 63 кардем, лайки иҷада кам, 101 лайкиш кам ира. И худаш лайк дошт ҳақиқат. Рост мега, шинен чахчах кунем. Худо, ту чӣ дурӯғ мегӣ? Дар сайтат дигар чиз мондагия, иҷада дигар чиз гап мезанӣ. Аламшо, ҳамин Аламшо, хеле гапи хуб надорӣ, гапи хуб қати гап зан, мо ҳам агар хатогӣ боша ислоҳ мекунем. Инҷа одамои кулушдоро, ҳаме ки Аламшо неправ, ҳамера Дубай роӣ кунем, чун одих кунаиқа. Ё ки занаш битем, худаш мемора, намедонам. Хай, ҳаминҷа дар кулушдоро я масъалаша бибинем, барое ки ин одам пеш нехе нагзашт, ҷош да гапи қабеҳша гап зад. Хеле латтапаттаҳо Муҳаммад Тоҳирӣ кулуш дорем. Ман гуфта будем, ки латтапатта мо дар кор неста. Одам медроя, ячи аввал мепурса. Аламшо, бара дафша, чи ту чиро медонӣ, гуфтеса? Пахтаи тоза дар корай, синтетико мо дар кор неста. Латтаи пахтаи тозааш қатӣ. Ина дидӣ, Дубай рафтӣ, Дубай роиш кард. Бародаро, инем хел, масалан, гапи хуб қати гап занем, мо ҳам ислоҳ мешем, агар ягон гапи нотуғрӣ гуфта бошем. На ки медуранд, ҷош да гапи қабеҳшона гап мезананд. Бародаро, ин аз ссылка и Муҳаммад Тоҳирӣ дар байни экран закрепить кардагиай. Бидроен, лайк, комментария бимонен. Пагоҳ соатҳои 7-и Москва ва 9-и Тоҷикистон ҳуй мешавад, ҳама каса иштирок мекунем. Ходори чи не, хуфтан мехонам, бояд бо монтаж дорум, бояд монтаж кунам. Соатҳои 7-и Москва ва 9-и Тоҷикистон пагаҳ ҳуй мешавад, медроем, иштирок мекунем, лайк, комментария, поделить мекунем, фаромӯш намекунем. Чанд қа поделить кардем, чанд қа лайк, комментария мондем, бародаро, аммо эфир уведомление мета, савобаш шумо да мераса. Хайрхоҳ худаш пайдо мешавад, шумо да савобаш мераса. Агар хайра кардам наметонен, ай даст шумо меояд, ки поделиться кунен, лайк монен, комментария кунен, ҳамаё ҳамаш ёрдамай. Да ака, моро дуо ку, ғарибо. Худованд ҳама ҷо нигаҳбонтон бошад. Касе номардай, мардиш дар любой ҷо мекунад. Дар чои шерина уҷа шағол пайдо мешавад. Чойи шерина шағол пайдо мешавад. Бародаро, рост мегум, охи медуроянд, пеш мо намегзаранд, ягон чи мегзаранд, ҳамин ҷошонда гапа дили одама хунук мекунанд. Ҷош мегиранд, дили одама хунук мекунанд. Мо инҷо омадем, ки ҳами масалан ҳами кампир да ёрдам шава. Инҷа масалан дар эфири ма соф камбағалон медуроянд, медонам, ки хайр кардан наметавонанд, аммо ай дастшон мебиёяд ку лайк, комментария кард, аммо уведомление ша бардоранд, мегӯм ёрдам шава. Ина медуроянд, гапшона гап мезананд. Машаалло, бира ака, намозота бихон, дар ҳаққи мо дуогӯ бош. Гап нест, ҳоли вақт ҳаст камтар барои хуфтана хондан. Ин бачаҳо хоҳиш карданд, ки камтар дигам чахчах ки барои мо. Гуфтем, ки хай, бо яке мебинем, ки лайкша 150 мекунем, 103 шид, 103 шид. Бо кадоми лайк мондагӣ неста, лайкша монен. Саломат бошен. Рост мегӯӣ, рост мегӯм. Охи ай дастмон ҳичи намебиёяд, ҳамин чени меомадагишам ақлан ёрдам кунем. Дар кори хайр ҳамеша ба пеш бурад, аҳамият натед. Нож спину хиёл мекунем, ки корчахе дар пушта мезанам. Охи ман ягон тата кордор нестам, лезить намекунам, гав намешиносам, мара намешиноси, нигоҳ нака эфир ма, бура я эфир дигар тамошо кун, видеои мара тамошо накун умуман. На лайк бимон, ҳамин гапи қабе дар кор нест, на лайк, на гап, отписаться ка канали ма, буро. Ҳамун бечораҳои ҳамун чизо, каналҳои калон чӣ хел тоқат мекунанд ин кора. Инам хеле, дӯстони азиз, ссылка дар байн экран закрепить кардагиай Муҳаммади Тоҳирӣ, бидурен, рост 100%. Будроен комментария лайктона бимонен. Ина нафарое ки нав омаден секу лайк комментариятона бимонен. Ина 105 та шид лайка. Салом Сандал Сайвалиевич. Ҳами ссылка дар байн закрепить кардагай ку амре якта бизан будро якта комментария лайк мон. Кори хайр Аллоҳ буда мекунад. Оҳо, гап нест. Душанбе ёмон рост мегӯй. Лайка мондум. Не, лайки эфир ма не, лайки на байн ссылкара экрана нигоҳ кун, дар байнаш як ссылка намере, якта бизан, прямой навор мебарата, ҳамуда лайк мон. Ина лайкаш чанд шуда? Лайкаш 106 шуда. Э, гап нест, якта зиёд шуда бо. Нафароне ки нав мебиёен ку, нав меомадестен. Ман ҳамин лайкотон фаҳмидестам, кадоми нав меоен лайк мондестен ку дар эфир ма. Шумо ма дар лайк ҳам намонен, масалан гап нест, инаҳа ссылка дар байн закрепить кардагай. Нигоҳ кунед, байни экранда ссылка закрепить кардагай. Ҳам хаята мезанем, прямой навор мебаратон. Брат, ҳамин YouTube я мода чанд сум кор мекунад. Ман дигарҳоро намедонам, ай ма $100, $120 ҳам хеле кор мекунам. Ман кам кор мекунам дар YouTube охир. Канал майдае ҳам. Канал калон боша, видеои тенч бар ту бо бисёртар кор мекунӣ. Кани бародаро, ҳастай одамои наомадагӣ, ина бо як аз 72 лайк зад. Ҳамин одами 72 лайк задагӣ, ина байн аст Муҳаммад Тоҳирӣ ссылкаш партофтагай. Ҳамида будро ята. Ҳозир ман худам метавонам фрида дар рӯи экран. Ҳо, ина дар рӯи экран худам мепартом бародаро. Ина ссылкара худам 3-4 та подряд мепартом. Ҳаматон будурен подписаться кунен, лайкш монен, ина ссылкара фридем. Ина 2 та, ина 3 та, ина 4 та подряд фридем. Ҳамида бизанен ятаги, будурен ята лайк монен. Ай 1000 просмотр чанд мегирӣ сум? Ай 1000 просмотр $13, $10, $8 ками кам мегирӣ. Кани дӯстон, ина ссылкара 3 та, 4 та подряд фридем. Ята бизанен, прямой навор мебаратон, лайк ша бимонен. 107 як кас лайк шуда зид. Лайкотона бимонед, лайкотона бимонед. Ҳо, бимонад ҷош да лайк 108. Чанд нафарем? 12 нафар. Бимонед, лайкотона бимонед. Ака кайба сар мешавад прямой эфир? Пагоҳ соатҳои 7 бегаҳ сар мешавад. Гуфтам монетизатсия ютуб киштагиа дурӯғ буда. Бародаро, барои одамои Россия тамошо мекардагиҳо киштагиам VPN қати тамошо кунанд, гирон ай хориҷӣ тамошо кунанд, фарқ надорад. Ай Европа тамошо кунанд, сум кор кардан мегирад. Шумо аҳамият натиҳед хелиша. Кани чанд шид лайкаш? 109. Хай бародаро, ҳамин лайк дар куҷо ҳай бизанам? Инами ссылкае ки ман дар рӯи экран партофтам, ку ина ҳозир мепартом, нигоҳ кун. Ҳарфҳои кабуд хати англисия. Ята бизан шад, дуруни авай мебарад. Дуруни видео мебарад, лайк ша биҷоқ. Ҳафтамонен Москва. Ҳафти Москва, ҳафти Москва ҳуд мешавад видео. Ҳафтамонен Москва ку. Оҳо. Ҳафти Москва. Чанд шид ссылкаш? 9 шид. 9 та. Кай сар мекунӣ хона? Бародаро, Ман хуфтанхона мерам. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Раҳмат барои поддержка тон, дуромаден, дастгирӣ карден. Ами видеода, ами видеои ами кампира ёрдам карден, лайкаш ай 100 гузашта. Пага соатҳои 7-и Москва, 9-и Тоҷикистон медурем, навора тамошо мекунем ва фикромона менависем. Бародаро, Худованд нигаҳбонтон боша. Яке хушум бита, ози хуфта намехонам. Агар хушум бита, медурем, чӣ мекунам? Видеои вай, эфири вай сар метум, шавак шавак обуна шавак мекунем, ҳамада ключ метум, якдигарда подписаться мекунем. Аку яке хушум бита, гуфтесам, яке мебинем, ки монтаж ма дески тамом кунам, сар метум. Бура, намоз хон, гап нест. Саломат бошен. Хайр, дӯстони азиз.